тамошобино, шумо бовар намекунед, ки дар дасти ман чие? Конечно, духи новинка ай компанияи Faberlic ки барои вип консултантҳо фақат ҳози стопняй ай каталоги 10 мебурояд. нигоҳ кунед чиқадр дар ҳамаи гулҳои зебо монанд. албатта ки ҳар як духии новинкаро ман 2 та 3 та заказ мекунам, сеюмаш дар таги штатив май, барое ки моментально ҳамсояҳо мехаранд. ма вкусум безеб нестай, ма вкусум да ҷавоб метим. Да компания беҳа духи бисёре, ман на ҳамаша харидорӣ кардагим. Аввал пробник мегирам, махқул кишид, баъд хича заказ мекунам. Има да беҳад махқул шид, барое ки духи специально барои занҳое ки хичуна дӯст медоранд. Нежный, да того нежный хушрӯе ҳаста ки вақте ки кӯдак будем дар шаҳр хона доштем, баъд агарота ки хеле майдаак доштем, агар рахти калон буд ҳами хеле гуло мешукуфта. Ҳама қадус медоштам. И парфюм тамошобино. И парфюм я намуди дигашам да компания ҳастай. Ана и цветш бо бромадай. Так, ҳозир гӯш мекунем, да анами гуло мезанем. Бин. Да духи шанти беҳад монанди сахтай. ҳами кара Челябинск рафтанда да аэропорт духиёи шанти қа таъриф мекунам, гуфтам ку як бор пукашум. Ганда сахт монандай да духи шанти тамошобино. ҳама қабӯи свежи хушрӯ дорам, да ганда сахт мақбул шед. Гарантияш ки тавсия месим, кадомитон даги мақбул нашед, метавонед возврат кунед, ман обратно с удовольствием мегирам. Бо нархҳои арзон. Агар шумо худи ҳозир бинависен, скидкаи калонкати равонатон мекунам. Барое ки ман мехоҳам ки ҳар як занак лоиқи хушбахтияй, зани дӯстмедоштаи шавҳараш бошад.